Салом алейкум бародаро. Ина марамат мангал барбекюр ба тамоми шароитеш. Паҳмиш 70, дурозиш 2 метр, баландиш 80 сантиметр. ина дурунаш ҷои стейк пухтан, ҷои сихои шашлика мондан, яке бӯй мешава. ина ҷои декша, ягон дек, ягон гӯшбирёнак дига дар иҷаш мекунӣ яка. дараш дурун ҷои камера аъло буш. Солуш де этажа. Ҳадито. Краскаш агниупорнияй. Дало уна месуза. Материалош ҳамаш материалои ғавз хати кардагем. На марамат кадомида дар кор боша. Марамат кунем бачо. номерора дар таи видео мемона. Занг бизанед. Нархиш 5500 сомон ай. Дарозиш 2 метр ай. Паҳмиш 70, баландиш 80. ина нигоҳ кунем бародарон. бо лубои намуд, лубои хел заказ ҳам қабул мекунем. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.